мусобиқаи футбол ки давоми чанд рӯз дар айёми таътили тобистонаи мактаббачаҳо баргузор гардид ба ҷашни бузурги миллӣ 33-солагии истиқлолияти давлатӣ бахшида шуд. Сабқат бо иқдоми Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба бозиҳои даставии пойтахт роҳандозӣ шуд. Дар сабқат наврасон дар ду сину сол иборат аз 8 даста барои соҳиб шудани мақомҳои ифтихорӣ мубориза бурданд ва ниҳоят баъди қувваозмоӣ маросими қадршиносии дастаҳо ва беҳтарин бозингарони мусобиқа фаро расид. аз рӯи солҳои 2013-14 мақоми аввалро дастаи Рома, ҷои дуюм насиби дастаи Умед ва мақоми сеюмро дастаи Иттифоқ сазовор гардиданд. аз рӯи солҳои 2010 ва 11 бошад, ҷои аввал насиби дастаи Иттифоқ, мақоми дуюмро дастаи Спарта ва ҷои сеюм дастаи ПСЖ гардид. дар маросими пӯшидашавии мусобиқа гуфта шуд ки кори ҳар як мураббӣ дар иҷроиши дурусти машқу тамринҳо эзоҳ мегардад, яъне мураббӣ дар тамрин фурсат дорад то камбудиҳоро ислоҳ намояд. мусобиқа бошад натиҷаи кори-эшонро муайян мекунад. ҳамзамон мунтазам ташкил намудани мусобиқаҳо ба малакаву маҳорати варзишгарон манфиатбахш аст. яқин аст ки футбол дар варзиш ҳамчун рақами як эътироф гаштааст ва дар олам аз мақбултарин намуди бозӣ ба ҳисоб меравад. алалхусус дар тоҷикистон ба футбол чи хурду бузург таваҷҷӯҳи беандоза доранд. аслан инкишофи футбол аз футболи кӯдакона сарчашма мегирад. ба ибораи дигар футболи кӯдакона таҳкурсии он мебошад. ҷои рақумро ишғол кардем. мо аз ҷои гирифтагиамон хеле шодем. ман боварӣ дорам ки дар оянда дар мусобиқаҳо иштирок карда ҷои якумро мегирем. ёдовар мешавем ки ин сабқати варзишӣ бо мақсади ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҳифзи сиҳати насли наврас, ҷалби бештари наврасон ба ин намуди варзиш ва рушди варзиши футбол маҳсуб меёбад. баргузории чунин мусобиқаҳо барои рушду густариш додани соҳаи варзиш ҳамзамон ҷалби наврасон ба тарзи ҳаёти солим мусоидат менамояд. мо мехоҳем ки ҳама вақт ҷои якумро ишғол кунем. номи маълими мо Расулов Раҷаб мебошад. мо номи командаи мо Рома мебошад. ҷои дуюмро ба даст овардем. ман мехоҳам ки дар оянда дар мусобиқаҳои дигар ҷойҳои якумро ба даст оварем. ба ғолибону ҷоизадорон медалу ифтихорнома ва ҷому ҷоизаҳоро дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуданд. қайд карда шуд ки минбаъд низ ин чорабинӣ бо мақсади рушду омалияти футбол ва ҷалби кӯдакону наврасон ба навъи зебои варзиш ташкилу роҳандозӣ карда мешавад.